ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, ин барномаи иттилоъоти ахбор аст ки аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардад. Дар студия бо шумо Марҷуна Шарипова. имрӯз сафари кори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар шаҳри Хуҷанд идома ёфт. тақвият бахшидани шарикии давлат бо бахши хусусӣ ба рушди саноат ва таҳкими иқтидори истеҳсолӣ мусоидат менамояд. бо назардошти ин ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ин самт барномаҳои мушаххасро амалӣ месозад. дар шаҳри Хуҷанд бо иштироки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази савдо ва хизматрасонии Амид мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. гузориши Самандар Искандарзода ва Дилшод Қурбонзода. 10 феврал дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд маркази савдо ва хизматрасонии Амидро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар заминаи иншооте ки беш аз 15 сол фаъолият намекарду вайрону валангор буд таъсис дода шуд. корҳои сохтмону барқарорсозии иншоот дар муддати 6 моҳ мутобиқ ба талаботи замон ва фароҳамсозии беҳтарин шароити корӣ ба анҷом расонида шуд. мо ҳамаи ҷавондухтарон ва занон миннатдории худро ба пешвои муаззами тоҷикон баён мекунем ки дар даврони соҳибистиқлолӣ барои озодона фаъолият намудан имкони созгорро фароҳам сохтанд. натиҷа ҳамин аст ки рӯз то рӯз бо кушода шудани иншооти гуногун занону духтарон ба ҷои кори доимӣ таъмин мешаванд. имрӯз низ ба ифтитоҳи маркази савдо ва хизматрасонии Амид даҳҳо нафар занону духтарон ба ҷои кор таъмин шуданд. шукронаи тинҷиву оромӣ ки имрӯз мо озодона кору фаъолият ва зиндагӣ мекунем. ҳамаи ин дар натиҷаи ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат барои мо занон ва ҷавонон мебошад. иншоот аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари ширкати ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Амид Саидамон Исомаддинов бунёд гардидааст. ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд ки бо мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншоот дар маҷмӯъ беш аз 100 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кор таъмин карда шуд ки аз шумораи умумии кормандон наздики 80 нафарашро занону духтарон ташкил медиҳад. бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмон маркази савдо кушода шуд. мо соҳиби ҷои кор гардидем ва озодона кору фаъолият бурда истодаем. ҳамаи шароитҳо замонавӣ мебошад. мо ба ҷаноби олӣ миннатдории худро баён мекунем. маркази савдо ва хизматрасонии Амид дар масоҳати 2500 метри мураббаъ бо тарҳи муосир ва шаклу услуби хоси меъморӣ бунёд карда шуда дар он маркази фурӯши маҳсулоти гуногун аз ҷумла хӯрокворӣ, лавозимоти рӯзгор, сехи истеҳсоли ҳасиббарорӣ, маҳсулоти ширӣ, хӯришҳо, нонвойхона, нуқтаи ҳозиразамони фурӯши маҳсулоти қаннодӣ, қаҳвахона ва дорухона вуҷуд дорад. минбаъд сокинон ва меҳмонони шаҳри Хуҷанд аз хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ бархурдор гашта метавонанд маҳсулоти ниёзи худро бо сифати баланд харидорӣ кунанд. дар маҷмӯъ дар маркази савдо ва хизматрасонӣ аслан маҳсулоти истеҳсоли коргоҳу корхонаҳои ватанӣ аз ҷумла маҳсулоти гӯштӣ, ширӣ, қаннодӣ, обҳои гуногун ва меваю сабзавот ки дорои сифати баланд ва аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад пешниҳоди мизоҷон гардонида мешавад. ҳамзамон баҳри нигоҳдории молу маҳсулот иншооти ёрирасон аз қабили анборҳои гуногун дар марказ бунёд карда шудааст ки имкон медиҳад маҳсулоти зарурӣ захира гардида сари вақт ба мизоҷон пешниҳод шавад. хурсандиовар аст ки имрӯз бо дастгирии бевоситаи пешвои миллатамон асосгузори сулҳу ваҳдат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон барои меҳмонон ва сокинони шаҳри Хуҷанд боз як маркази савдои замонавӣ дарҳои худро боз намуд. масоҳати умумии маркази савдо 2000 метри квадратро дар бар мегирад. ба ҳамагон маълум аст ки соли 2022-2026 аз тарафи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли рушди саноат эълон гардидааст. ин иқдомро ҷамъияти мо ҳамчун дастурамали худ қарор дода дар ҳудуди маркази савдо якчанд сехҳои истеҳсолиро ташкил карданд. ин ҳам бошад сехи истеҳсолии хӯришҳо ва газакҳо, номойхонаи миллӣ, сехи коркарди маҳсулоти ордин, сехи маҳсулоти ширӣ ва сехи маҳсулоти ҳасиббарориро дар ҳудуди маркази савдо ҷой гирифтааст. ҷамъияти мо ҳамчун як узви ҷомеа барои
ташкил намудани ҷойҳои нави корӣ ва барои тараққӣ додани иқтисодиёти мамлакат таъмин намудани сокинон ва шаҳрвандони шаҳри Хуҷанд бо маҳсулотҳои тару тоза, таъмин намудани шаҳрвандон бо ғизои солим, чунки ғизои солим ин гарави саломатии ҷомеа мебошад. дар назди иншоот таваққуфгоҳи нақлиёт бо беш аз 200 ҷои таъсис ва атрофи бино ободу зебо ва чароғон карда шудааст. дар маҷмӯъ бунёди чунин иншооти муосиру замонавӣ маркази савдо ва хизматрасонии амид ки ба дастрасии сокинону меҳмонон ба хизматрасонии сатҳи ҷаҳонӣ таъсиси ҷойҳои нави корӣ замина фароҳам овардааст, ҳамзамон ба симои шаҳри Хуҷанд зебогии хоса зам намуда дар бедор кардани завқи баланд ва ҷаҳонбинии шаҳрвандон мусоидат хоҳад кард. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз ифтитоҳ ва шиносоӣ бо имкониятҳои маркази савдо ва хизматрасонии амид иқдоми наҷибонаи соҳибкори ватаниро намунаи ибрат хонда баҳри мақсаднок истифода намудани имкониятҳои фароҳам овардашуда ва бо ин роҳ рушд бахшидани соҳа ба масъулон дастуру ҳидоятҳои муфид доданд. ҳамчунин дар ин ҷо сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоишгоҳи корхонаҳои истеҳсолии шаҳри Хуҷанд боздид ба амал оварданд. дар намоишгоҳ 8 корхона ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ҷавонӣ, Насоҷии Хуҷанд, Наргиз, Амирко, Олимхони Хуҷандӣ, Раҳимов, Сатн ва Нитинг маҳсулоти истеҳсолии худро пешниҳод карданд. корхона ба коркарди пурраи нахи пахта машғул аст ва корхона аз соли 1992 то ин ҷониб бетанаффус фаъолият мебарад. дар коргоҳ зиёда аз 800 нафар коргарон дар 3 баст фаъолият мекунанд. мо ашёи нахи пахтаро аз хоҷигоҳои вилояти Суғд дастрас карда онро то ба дараҷаи либоси маҳсулоти духта мерасонем ва намуди шимҳои занона, мардона, бачагона ва ҳам нимшимаҳо. ҳоло дар коргоҳ зиёда аз 100 намуди ин маҳсулотҳо истеҳсол карда мешаванд. талаботи бозори ҷаҳонӣ ва ҳам талаботи харидорон ба нигоҳ карда мо намуди маҳсулотро ҳар сол иваз карда меистем, ҳамчунин маҳсулоти асосӣ ва ҳам маҳсулотҳои ёрирасон. мавриди зикр аст ки дар шаҳри Хуҷанд 174 коргоҳу корхонаҳои истеҳсолӣ мавҷуд буда дар соли 2021 135 намуд маҳсулоти саноатӣ истеҳсол карда шудааст ки нисбати соли 2020 22 намуд зиёд мебошад. ҷиҳати афзоиши ҳаҷми маҳсулоти саноатӣ соли 2021 дар шаҳр 17 корхонаи истеҳсолӣ бо фарогирии 192 ҷойи нави корӣ таъсис дода шуд. ҳамчунин бо мақсади баланд бардоштани рақобатпазирӣ ва диверсификатсияи истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар соли 2021 дар чанд корхона хатти нави истеҳсолӣ ба истифода дода шуда 13.8 миллион сомонӣ сармояи дохилию хориҷӣ ҷалб гардид. баҳри фароҳамсозии имкони мусоид ҷиҳати сармоягузорӣ ва рушд бахшидани бахши хусусӣ соли 2009 дар шаҳри Хуҷанд минтақаи озоди иқтисодии Суғд низ дар майдони 320 гектар таъсис дода шуд. дар минтақаи озоди иқтисодии Суғд 30 субъект ба қайд гирифта шудааст ки айни замон 18 тои он бо маром фаъолият дорад. таваҷҷӯҳи ҳамешагии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати рушд бахшидани бахши хусусӣ ва дастгирии соҳибкорону сармоягузорони дохилию хориҷӣ дар шаҳри Хуҷанд ба пешрафти дучанди соҳа замина гузоштааст. самти фаъолияти корхона истеҳсоли либоси мардона, занона, тавсеяи мактабӣ ва либосҳои варзишӣ замонавӣ мебошад. барои саҳмгузор будан дар амалӣ намудаи ҳадафи чорumi пешгирифтии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон саноаткунони кишвар то 35-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон коргоҳ аз имкониятҳои мавҷуда истифода намуда барои таъмин намудани донишҷӯёни муассисаҳои олӣ ҷумҳурӣ корхона идораҳои ташкилотҳо бо либосҳои ватанӣ кӯшиш ба харҷ дода истодаанд. натиҷа ҳамин аст ки дар доираи яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат стратегияи миллии рушди ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва дигар барномаҳо дар шаҳри Хуҷанд даҳо иншооти соҳаи саноат бунёд гардида имрӯз маҳсулоти истеҳсолии онҳо дар бозори дохилию хориҷӣ рақобатпазир гаштааст. мо тӯли 10 соли охир ба дӯхтани либосҳои мактабӣ машғул шуда истодаем. 70 нафар ҷойи корӣ дорем. мо оянда мехоҳем ки ба дӯхтани либосҳои духтарон, занон машғул шавем ва 60-70 ҷойи кори дигар ташкил намоем.
имрӯзҳо маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои шаҳри хуҷанд дар баробари таъмини талаботи сокинон ҳамзамон ба кишварҳои дуру наздик низ содирот карда мешавад. зимни шиносоӣ бо маҳсулоти истеҳсоли корхонаҳои ватанӣ сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри боз ҳам тақвият додани истеҳсолот ва афзоиш бахшидани ҳаҷми содирот бо роҳи ворид намудани технологияи муосир коркарди ашёи хоми ватанӣ то сатҳи ниҳоӣ, баланд бардоштани сифати маҳсулот, мақсаднок истифода кардани имтиёз ва шароити аз ҷониби ҳукумати мамлакат фароҳам оварда шуда, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва бо ин васила баланд бардоштани сатҳи некуаҳволӣ ба масъулон дастуру супоришҳои муфид доданд. дар идомаи сафари корӣ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ташриф оварданд. Бунёди корхонаҳои саноатии истеҳсолӣ ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ, истеҳсоли маҳсулоти ба бозорҳои ҷаҳон рақобатпазир, ивазкунандаи воридот ва таъмини пурраи бозорҳои дохилӣ мусоидат менамояд. дар ҳамин замина имрӯз президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ширеши тоҷикро ифтитоҳ намуданд. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Аҳлиддини Карим. 10 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба деҳоти ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ташриф оварда ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ширеши тоҷикро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. соҳибкорони маҳаллӣ Абдуқодир Набиев ва Манижа Умарова ба хотири саҳмгузорӣ дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ, саноатикунонии босуръати мамлакат ва таъмини нишондодҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба Маҷлиси олӣ оид ба солҳои 2022-2026 эълон гардидани солҳои рушди саноат, ҷамъияти мазкурро таъсис дода бо истифода аз технологияи муосир аввалин маротиба дар Тоҷикистон истеҳсоли ширеши акрилиро ба роҳ монданд. иқтидори корхона дар як моҳ истеҳсоли зиёда аз 300 тонна ширеш буда, оянда вобаста ба талаботи бозори дохилӣ ва ба роҳ мондани содироти маҳсулот ба хориҷи мамлакат, аз ҷумла ба кишварҳои ҳамсоя ин нишондод ба 500 тонна расонида мешавад. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи ширешбарорӣ 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кору маоши хуб таъмин гардид. аснои шиносоӣ ба президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки барои бунёди корхонаи ширешбарорӣ наздики 10 миллион сомонӣ харҷ гардида, дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолӣ аз Туркия ва Чин оварда шудааст ва ба иқрори мутахассисони соҳа мавҷудияти ҳамин гуна хатҳои нави технологӣ имкон медиҳад ки ашёи хом ба таври зарурӣ мавриди коркард қарор гирад ва ба харидорон маҳсулоти хушсифат ва муҳимтар аз ҳама аз ҷиҳати экологӣ безарар пешниҳод карда шавад. дар корхона дар навбати аввал истеҳсоли 15 намуди ширеш ки қаблан аз хориҷи мамлакат аз ҷумла Федератсияи Россия, Туркия, Чин ва Узбекистон ворид карда мешуд, роҳандозӣ гардидааст ки асосан дар соҳаи сохтумон ва омода намудани қолин ба таври васеъ истифода бурда мешавад. аз ин пеш ширеш, хусусан ширеши акрилӣ аз хориҷи кишвар ворид мешуд. бо мақсади таъмини бозори дохилӣ ва аз байн бурдани воридот мо истеҳсоли ширешро дар Тоҷикистон ба роҳ мондем. ва сифати маҳсулоти мо нисбат ба ширеши воридотӣ беҳтару хубтар ва нархаш ҳам дастрас мебошад. дар ин корхона дар навбати аввал 15 намуди ширеш истеҳсол карда мешавад. дар давраи солҳои рушди саноат мо нақша дорем ки ҳаҷми истеҳсолотро зиёд намоем, ҷойҳои нави кориро бештар намуда, асосан маҳсулоти воридот ивазкунанда ва ба содирот нигаронидашударо ба роҳ монем. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба масъулони корхона дастур доданд ки дар вақти истеҳсоли маҳсулот ба сифати он диққати махсус диҳанд. ашёи хом барои истеҳсоли маҳсулот асосан аз корхонаҳои Тоҷикистон, Россия, Чин ва Туркия дастрас карда мешавад. ҳамчунин ҷиҳати муайян намудани сифати ашёи хом ва маҳсулоти тайёр дар назди корхона озмоишгоҳи муҷаҳҳаз бо дастгоҳу таҷҳизоти муосир фаъолият мекунад. мо дар навбати аввал ширешро барои таъмини бозори дохилӣ истеҳсол менамоем ва оянда содироти онро ба кишварҳои минтақа ба роҳ мемонем. барои истеҳсоли ширеш 3 намуди ашёи хом аз Тоҷикистон ва боқимонда аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад. мо дар ин корхона лак барои сохтмон ҳам истеҳсол мекунем. дар озмоишгоҳи корхона ҳам сифати ашёи хом ва ҳам маҳсулоти тайёр мавриди санҷиш қарор дода мешавад. дар раванди истеҳсолот ашёҳои хоме ки барои истеҳсолот истифода мешавад, аввалин дараҷа
ما صفت آنها را در آزمایشگاه معین می‌نماییم و در حالتی با استانداردها جوابگو بودن صفت آنها بعداً به استحصالات و استفاده بری اجازت می‌دهیم. ما متخصصان این کارخانه مقصد گذاشتیم که در زمینه‌های دستگیری پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان در رشد ساحه صنعتی کشور حصه خود را گذاریم. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширеши тоҷик ки бо тамғаи молияи тоҷпол маҳсулот истеҳсол мекунад дар оянда мағозаҳои фирмавии худро дар калонтарин шаҳру ноҳияҳои мамлакат таъсис медиҳад. ҳамчунин муассисони ҷамъият тасмим гирифтанд ки дар оянда коргоҳҳои истеҳсоли герметик ва рангҳои сохтмониро бунёд намоянд. ба муносибати ба фаъолият оғоз кардани корхонаи мазкур дар даромадгоҳи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди ширеши тоҷик намоиши маҳсулоти корхонаҳои саноатӣ ташкил карда шуд. дар ин ҷо корхонаҳои вилоят аз қабили қолинҳои қайроқум, тиглат, силкоат боя, арчамебел, фартуна ва компания, ҳафтганҷ ва элегант, қолин, рангҳои сохтумонӣ, мебел, дару тирезаҳои гуногун ва дигар намуди молу маҳсулотро ба намоиш гузоштанд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни боздид аз намоишгоҳ ба иқтидори саноатии вилоят ва рағбати соҳибкорони маҳаллӣ ба таъсиси корхонаҳои саноатӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуда барои ҳарчи афзоиш бахшидани номгӯи маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда ба масъулон дастуру супоришҳои мушаххас доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар минтақаи озоди иқтисодии суғд корхонаи ҳассиббарории ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди ба номи Толиб Дадабоевро мавриди баҳрабардорӣ қарор дода аз намоиши маҳсулоти корхона дидан намуданд. ҷамъияти мазкур бо тамғаи маҳсулоти гӯшти дилшод, навъҳои гуногуни ҳасиб ва мувофиқи талаботи бозор 8 намуди ҳасибча истеҳсол менамояд. айни замон дар ҷамъияти дорои маҳсулоти маҳдуди ба номи Толиб Дадабоев 25 нафар сокини маҳаллӣ соҳиби ҷойи кор гардида, ҳамаи онҳо аз курсҳои бозомӯзии кор бо технологияи соҳавӣ гузаштанд. иттилоъ дода шуд ки дар як сол тибқи нақша корхонаи навтасис имконият дорад то 120 тонна гӯштро коркард карда аз он навъҳои гуногуни ҳасиб истеҳсол намояд. айни замон дар корхонаи ҳассиббарорӣ истеҳсоли то 30 намуди маҳсулоти гӯшти роҳандозӣ гардидааст ва бо дар назардошти талабот имконият аст ки номгӯи маҳсулот зиёд карда шавад. гӯшти гов ва парранда барои истеҳсоли маҳсулоти ниҳоӣ аз корхонаҳои чорвопарварии ҳудуди вилоят харидорӣ гардида дар корхона ҳасиб аз гӯшти гову мурғ ҳамчунин аз гӯшти азм қазӣ истеҳсол мегардад ки он ба таври махсус тайёру хушкунида мешавад. бо дастрасии технологияи муосир тамоми марҳилаҳои коркард ва омодасозии гӯшти парранда барои истеҳсоли ҳасибҳои мурғӣ дар дохили корхона роҳандозӣ гардида, ҷамъият барои мизоҷон дар баробари ҳасиб инчунин гӯшти мурғи бо усули муосиру бо истифода аз боғ пухта шударо пешниҳод менамояд. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз намоиши маҳсулоти ниҳоии корхонаи мазкур дидан намуда барои рушди бештари истеҳсолот ба соҳибкорон дастуру маслиҳатҳои муфид доданд. имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри хуҷанд 2 бинои истиқоматии 9 ошиёнаро бо ҷойгиршавии маркази савдо ва тарабхона ба истифода дода ба 150 ятими култофа ва ба 6 оилаи эҳтиёҷманд калиди хонаҳои истиқоматӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. оилаҳое ки соҳиби манзили замонавии истиқоматӣ гардиданд асосан дар соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар бахшҳои иқтисоди миллӣ фаъолияти босамар дошта барои рушди ҷомеа саҳми назар аст доранд. ин оилаҳо қаблан иҷоранишин буданд ва акнун бо дастгирии бевоситаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон соҳиби манзили истиқоматии шахсӣ гардиданд. онҳо барои таваҷҷӯҳ ва дастгирии бесобиқа ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ баён карданд. сарвари давлат ҳангоми супоридани калиди хонаҳои истиқоматӣ ба оилаҳои эҳтиёҷманд иброз намуданд ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбон ва оилаҳои ниёзманд мавқеи меҳварӣ дошта. ин қишри ҷомеа таҳти таваҷҷӯҳи пайваста қарор дорад. бинои нави истиқоматӣ бо дар назардошти ҷойгиршавии маркази савдою тарабхона дар ошиёнаи якум бунёд гардида дар умум дорои 90 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. аз қомат афрохтани боз як бинои хуштарҳи истиқоматӣ шароити беҳтари зиндагӣ барои сокинон фароҳам оварда шуда ба ин гӯшаи шаҳри хуҷанд зебогии дигар зам гардид. дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни вохӯрӣ бо ятимони кул ба онҳо тӯҳфаҳои арзишманд тақдим намуда барои ин наврасону ҷавонон ки бо амри тақдир аз навозиши волидайн бенасиб монданд дастархони идона ороста шуд. ятимон бо шодию нишод аз дасти сарвари раиятпарвару инсондӯсти мамлакат либоси мактаби пояфзол, шириниҳо, кӯмаки молӣ ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд гирифтанд.
10 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд ду бинои истиқоматии ноҳошиёнаро бо ҷойгиршавии маркази савдову хизматрасонӣ ба истифода дода ба 150 ятими кул тӯҳфа ва ба 6 оилаи эҳтиёҷманд калиди хонаҳои истиқоматӣ дар вазъияти тантанавӣ тақдим намуданд. оилаҳое ки соҳиби манзили замонавии истиқоматӣ гардиданд асосан дар соҳаҳои илму маориф, тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ва дигар бахшҳои иқтисоди миллӣ фаъолияти босамар дошта барои рушди ҷомеа саҳми назаррас доранд. ин оилаҳо қаблан иҷоранишин буданд ва акнун бо дастгирӣ бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳиби манзили истиқоматии шахсӣ гардиданд. онҳо барои таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ бесобиқа ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳори сипосу миннатдорӣ баён карданд. сарвари давлат ҳангоми супоридани калиди хонаҳои истиқоматӣ ба оилаҳои эҳтиёҷманд иброз намуданд ки дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дастгирии ятимону бепарасторон, маъюбон ва оилаҳои ниёзманд мавқеи меҳварӣ дошта ин қишри ҷомеа таҳти таваҷҷӯҳи пайваста қарор доранд. дар соҳаи тандурустӣ 26 сол боз кор кардам. раҳмат ба ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои кариги моро қатр карда ба мо калиди хонаро супурданд. мин баъд дар хонаи барҳаво истиқомат мекунам. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сиёсати хиратмандонаи худ маорифро дар мадди назари аввал қарор медиҳанд. дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба омӯзгорони ҷавон рӯз аз рӯз беҳтар гардида истодааст ки аз сабабҳои инро мо дар ҳаёти ҳамирӯза гуфта метавонем ки махсусан таъмин намудани омӯзгорони ҷавон бо хонаҳои истиқоматӣ ҳавасманд гардонидан мувофиқи қонунгузорӣ муайян карда шудааст дида мешавад ва имрӯзҳо омӯзгорони ҷавон дар мадди назари давлат мебошанд. имрӯз ман худро омӯзгори ҷавони хушбахт меҳисобам, зеро аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳиби хонаи истиқоматӣ гардидаам. ҷавобан ба ғамхориҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ваъда медиҳам ки дар баланд бардоштани савiyyi дониш ва омода намудани мутахассисони варзида саҳми арзандаи худро мегузорам. мавриди зикр аст ки биноҳои ноҳошиёнаи истиқоматӣ дар маҳаллаи 13 шаҳри Хуҷанд аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сармоя сохтмон дар асоси талаботи шаҳрсозӣ бо тарҳи меъмории миллӣ зебою замонавӣ сохта шудааст. дар рафти сохтмон беш аз 50 мутахассиси маҳаллӣ ба кор ҷалб гардида бо истифода аз масоилаи баландсифати сохтмонии истеҳсолоти ватанӣ корҳои бунёдиро ба иҷро расониданд. бинои нави истиқоматӣ бо дар назардошти ҷойгиршавии маркази савдову тарабхона дар ошиёнаи якум бунёд гардида дар умум дорои 90 хонаи 1, 2 ва 3 ҳуҷрагӣ мебошад. аз қомат афрохтани боз як бинои хуштарҳи истиқоматӣ шароити беҳтари зиндагӣ барои сокинон фароҳам оварда шуда ба ин гӯшаи шаҳри Хуҷанд зебоии дигар зам гардид. мо соҳибкорони ватанӣ дар партави дастури супоришҳои пешвои миллат ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити арзандаи зиндагӣ барои сокинон дар маҳаллаи 13 шаҳри Хуҷанд ду бинои ноошиёнаи истиқоматӣ бунёд намудем. дар рафти сохтани биноҳои истиқоматӣ сохтмончиёни маҳаллӣ ба кор ҷалб карда шуда бештар аз масолиҳи сохтмони ватанӣ истифода карда шуд, чунки истеҳсолоти худдӣ сифати хуб ва муҳлати истифодаи тӯлонӣ дорад. бинои нави истиқоматӣ дар асоси талаботи шаҳрсозӣ ва меъмории миллӣ бунёд карда шуда ба як гӯшаи шаҳри Хуҷанд зебоӣ зам мекунад. ҳадафи ширкати мо ки фаъолияти он ба самти сохтмон равона карда шудааст то андозае ҳам бошад дар рушди соҳаи сохтмон ва меъмории мамлакат ва ба ин восита сатҳи зиндагии мардум саҳм гузоштан аст. миннатдории самимонаи худро ба пешвои миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем ки мо соҳибкоронро ҳамеша дастгирӣ мекунанд ва дар ҷавоб ба ин дастгириҳояшон талош мекунем ки барои ободии ватанамон ҳиссаи арзандаи худро гузорем.
дар ҳамин ҷо сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон зимни вохӯрӣ бо ятимони кул ба онҳо тӯҳфаҳои арзишманд тақдим намуда барои ин наврасону ҷавонон ки бо амри тақдир аз навозиши волидайн бенасиб монданд дастархони идона ороста шуд. Ятимон бо шодию нишод аз дасти сарвари раъиятпарвару инсондӯсти мамлакат либоси мактабӣ, пойафзол, шириниҳо, кӯмаки молӣ ва дигар тӯҳфаҳои арзишманд гирифтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо наврасону ҷавонони ятим ки аз шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Бобоҷон Ғафуров, Ҷаббор Расулов, Исфара ва Масчоҳи вилояти Суғ ҷамъ омада буданд, суҳбати самимӣ ороста онҳоро барои таҳсили хубу аъло, омӯхтани касбу ҳунар, забонҳои хориҷӣ ва кор бо технологияи муосир ҳидоят намуданд. ятимони кул аз он изҳори хушҳолӣ менамоянд ки дар чунин як кишвари ободу зебо зиндагӣ карда дониш меомӯзанд ва ҳамеша таҳти ғамхориву дастгирии пешвои маҳбуби миллат қарор доранд. ҳангоми тақдими тӯҳфаҳо гуфта шуд ки ғамхорӣ нисбат ба ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои камбизоат дар сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойгоҳи махсус дошта барои беҳтар намудани шароити таҳсил ва зиндагии онҳо пайваста тадбирҳои зарурӣ ва самарабахш андешида мешаванд. ба ҳолати 1 январи соли 2022 дар вилояти Суғ 442 ятими кул ба қайд гирифта шудааст ки аз ин шумора 225 нафар духтар мебошад ва онҳо зери таваҷҷӯҳи бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд ва барои ятимони кул шароити мусоиди таълиму тарбия ва зиндагонӣ муҳайё гардидааст. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар баробари дигар муассисаҳои таълимӣ шароити таҳсил ва будубоши тарбиятгирандагон дар мактаб-интернатҳои ҷумҳуриявӣ барои кӯдакони ятим бо дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон хубтару беҳтар карда мешавад. мавриди зикр аст ки ҳамасола бо дастгирии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон даҳҳо нафар духтарону писарон ки хатмкунандагони мактаб-интернатҳои ҷумҳуриявӣ мебошанд тибқи квотаи президентӣ ба муассисаҳои олии таълимӣ дохил мешаванд. ҷавонону наврасони ятим худро ҳаргиз бесаробон ҳис накарда бо шукргузорӣ аз фазои босуботи кишвар илму ҳунар омӯхта дар шукуфоӣ аз ин ҳам бештари Тоҷикистони соҳиби истиқлол саҳми босазо хоҳанд гузошт. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар тантанаҳои идона бахшида ба ҷашни сада дар шаҳри Хуҷанд иштирок карда аз намоиш ва фурӯши ниҳоли дарахтони мевадиҳанда, сояафкан, гулу бутаҳо ва туқмиҳои босифат боздид ба амал оварданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро дар ҷашнгоҳ сокинони вилоят бо самимияти хоса истиқбол гирифтанд. гӯшаи аслии намоишгоҳро ба муносибати ҷашни сада дар шаҳри Хуҷанд ташкили намоиши калони маҳсулоти ҳунармандии хос ба киштукор ва деҳқониву чорводорӣ монанди маҳсулоти оҳангарӣ, маҳсулоти деҳқонӣ, ба хусус тухмии зироатҳо, меваҳову полезиҳо ва хушкмеваҳои хоси Тоҷикистон ташкил дод. дар намоишгоҳ ҳамчунин асал ва маҳсулоти аз асал омода шуда, маҳсулоти нониву қаннодӣ, таомҳои хос ба халқи тоҷик ҷойгир карда шуд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи шоиста баргузор сохтани ҷашнҳои миллиро ки таи солҳои охир дар мамлакат ба ҳукми анъана даромадааст, нишонаи иттиҳоду сарҷамъӣ ва ҷонибдории сокинони шарафманд аз сиёсати пешгирифтаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурӣ арзёбӣ намуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои тамошои намоишгоҳи маҳсулоти кишоварзӣ ба натиҷаҳои фаъолияти аҳли заҳмати вилоят ва дастовардҳои бузурги меҳнатии хоҷагидорону кишоварзони соҳиб таҷрибаи шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ баҳои баланд дода, рушди соҳаи кишоварзиро омили муҳими таъминкунандаи амнияти озуқаворӣ арзёбӣ карданд. барои хотирмон ташкил кардани ҷашни сада ҳунармандони хушсалиқаи вилоят намоиши театри кунонидашударо таҳти унвони кашфи оташ пешниҳод карданд. саҳнаҳои ҷолибу диданӣ аз рӯзгори ниёгони мо бо мақсади таҷлили ин ҷашни нуру гармӣ дар сатҳи баланд таҳия ва пешниҳод шуд ки далели воқеии иди қадима ва таърихӣ будани садаро бозгӯ мекард. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ташкилкунандагони ин ҷашни бостонӣ ва сокинони вилоят ки дар тарғиби анъана ва расми миллӣ ба ифтихори таҷлили сада саҳмгузорӣ карданд, арзи сипосу миннатдорӣ баён намуданд. ёдовар мешавем ки 9 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Гулистон бо роҳбарону фаъолони вилояти Суғ машварати корӣ доир карданд. солҳои соҳибистиқлолӣ барои таъмин намудани рушди соҳаҳои гуногуни иқтисодиёти вилоят ва баландбардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолӣ аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо беш аз 5 миллиард сомонӣ маблағ равона карда шудааст. гузориш дар ин хусус. 9 феврал асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон
در شهر گلستان با راهبران و فعالان ولایت سوخت مشورت کاری دایر کردند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان با نتیجه گیری از دستاوردهای ساکنان ولایت سوخت در سال تجلیل 30مین سالگرد استقلال دولتی در نزد رهبرت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و شهر و ناحیه‌های آن برای استقبال ارزنده 35 سالگی جشن عمومی ملی استقلالیت دستور سپارش‌ها دادند. در 3 سال اخیر در ولایت سوخت بیش از 8000 انشاءات با تأسیس 21000 جای کاری ساخته به استفاده داده شده است. تأکید گردید که با وجود کارهای نظررسی تا امروز عملی گردیده، رهبرت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و شهر و ناحیه‌های آن را ضرور است که جهت سزاوار استقبال گرفتن جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی و تطبیق چاره‌بینی‌های وابسته به 5 ساله رشد صنعت نقشه کارهای آبادانی و بنیادکاری را برای دوره تا سال 2026 با در نظر داشت نتیجه‌های تطبیق نقشه قبلی، تحلیل وضع واقعی شهر و ناحیه‌ها، نقشه گنرالی هر یکی آنها و فراهم آوردن شرایط انفراساختاری جوابگو به طلبات زمان معاصر در مهلت معین شده تهیه و پیشنهاد نمایند. سال 2021 به اقتصادات ولایت 3.3 میلیارد سومانی سرمایه خارجی از جمله 2.1 میلیارد سومانی سرمایه مستقیم وارد گردیده است که نسبت به سال 2020 متناسباً 2.3 برابر زیاد می باشد. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان جهت استفاده پوره امکانیت‌ها، رسیدن به هدف‌های معین کرده حکومت مملکت و تامین نمودن رشد استوار ولایت به راهبران ولایت و شهر و ناحیه‌های آن سپارش دادند که یکجا با وزارت و اداره‌های دخلدار اجرای صفتناک و سریع لایحه‌های به برنامه‌های رشد اجتماعی و اقتصادی شهر و ناحیه‌های ولایت برای سال‌های 2021-2025 وارد شده را تامین نموده با نقشه‌گیری را در سمت رشد اجتماعی و اقتصادی واقع بینانه با در نظر داشت هدف صنعتی کنانی با سرعت کشور و رعایت پرینسیپ‌های اقتصاد سبز بر راه مانند و به تأسیس جایهای نو کاری، فراهم آوردن شرایط مساعد انفراساختاری، جلب باز هم بیشتر سرمایه وطنی و خارجی و رشد ساحه‌های افضلیت‌ناک دقت اولین درجه دهند. تأکید گردید که در زمان صاحب استقلالی برای تأمین نمودن رشد ساحه‌های مختلف اقتصادیات ولایت و بلندبرداشتن سطح و صفت زندگی اهالی از حساب همه سرچشمه‌ها بیش از 50 میلیارد سومانی مبلغ روانه کرده شده است. در این دوره برای ترقیات بخش‌های مختلف اقتصادی و اجتماعی در حدود ولایت 56 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی به مبلغ بیش از 10 میلیارد سومانی عملی گردیده. حالا تطبیق باز 19 لایحه سرمایه‌گذاری دولتی ادامه دارد که در دایره آنها تا امروز 2.3 میلیارد سومانی از خود شده است. سرور دولت محترم امامعلی رحمان کمیته دولتی سرمایه‌گذاری و اداره اموال دولتی را وظیفه‌دار نمودند که یکجا با رهبران ولایت سوخت و شهر و ناحیه‌های آن برای ثمرناک تطبیق کردن لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی در ولایت تطبیق شونده تدبیرهای علاوه‌ای اندیشند. با وجود 105.8% اجرا گردیدن نقشه جمع‌آوری انداز و پرداخت‌ها در شهر و ناحیه‌های ولایت اجرای نقشه نه همه نمودهای انداز پوره تامین گردیده. از این حساب به بودجه بیش از 104 میلیون سومانی مبلغ وارد نشده است. بنابراین مسئولان ساحه و رهبرت ولایت و شهر و ناحیه‌ها از سرور دولت سپارش گرفتند که در سمت تشکل بودجه محلی و استفاده ثمرناک و مقصدناک مبلغ‌های بودجتی چاره‌های قطعی اندیشیده تا نیم ساله یکم سال 2022 از قبول بودجه علاوه‌ای خودداری نمایند. همچنین بر راهبران ولایت و شهر و ناحیه‌های آن سپارش داده شد که یکجا با وزارت مالیه و کمیته انداز جهت سریع وقت و پوره جمع‌آوری نمودن اندازها، کم کردن بقیه پولی آنها، راه ندادن به قرضداری مزد مهنت، استفاده ثمرناک مبلغ‌های بودجتی و شفافیت خراجات آنها تدبیرهای ضروری اندیشند. با بانک ملی و دیگر تشکیلات‌های قرضی سپارش داده شد که برای دسترسی صاحبکاری خرد و میانه به قرض‌های امتیازناک مخصوصاً در ناحیه‌های دوردست ولایت و عموماً زیاد نمودن حجم قرضدهی به صاحبکاری استحصالی تدبیرهای علاوه‌ای را راه اندازی نمایند. ضمن تحلیل وضع ساحه صنعت ولایت پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ولایت و شهر و ناحیه‌های آن یکجا با وزارت و اداره‌های دخلدار را وظیفه‌دار کردند که رشد ساحه‌های صنعت متالورژی، سبک و خوراکباری و داروسازی را با وارد نمودن تکنولوژی‌های معاصر و استفاده هرچه بیشتر از ذخیره‌های اشیاء خام ولایت توسط کارکرد پوره معدن، محصولات کشاورزی و رسانی‌های شفابخش تأمین کرده
ба ин васила ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти содироти ва ивазкунандаи воридотро афзоиш диҳанд. андешидани тадбирҳо дар самти бунёди корхонаҳои нави саноатӣ бо технологияҳои замонавӣ ва дар ин замина таъмин намудани диверсификатсияи истеҳсолот ва дарёфти манбаъҳои нави андозбандӣ аз ҷумлаи вазифаҳои муҳим номида шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар назди роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он вазифа гузоштанд, ки дар ҳамкорӣ бо Вазорати саноат ва технологияҳои нав ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатӣ барои ба кор андохтани корхонаҳои аз фаъолият бозмонда ва роҳ надодан ба қатъ гардидани фаъолияти корхонаҳо чораҷӯӣ намуда, ҷиҳати ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ, бахусус сармояи мустақим ва тақвияти иқтидори истеҳсолии вилоят бо истифодаи технологияҳои муосир тадбирҳои мушаххас андешанд. роҳбарияти вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он якҷо бо Вазорати саноат ва технологияҳои нав дар самти боз ҳам зиёд намудани истеҳсоли либоси мактабӣ вазифадор шуданд. сарвари давлат ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он ва вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд, ки ҷиҳати васеъ ба роҳ мондани коркарди ашёи хомиватанӣ, бахусус нахи пахта, пилла, мева ва истеҳсоли маҳсулоти ниҳоии дорои арзиши баланди иловашуда тадбирҳои қатъӣ андешанд. соли 2021 кишоварзони вилоят ба маблағи 12.3 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол карданд, ки нисбат ба соли 2020 7.1% зиёд мебошад. дар баробари ин дар ҳудуди вилоят коҳишёбии майдони кишти як қатор зироатҳо ба қайд гирифта шудааст. ба масъулони соҳа барои зиёд намудани ҳаҷми маҳсулот, баландбардоштани ҳосилнокӣ, барқарорсозии боғҳои кӯҳна, бунёди боғҳои нави интенсивӣ ва риояи талаботи агротехникӣ супоришҳои мушаххас дода шуд. ҷиҳати татбиқи ҳадафи стратегии ҳукумати кишвар оид ба таъмини амнияти озуқаворӣ ба роҳбарону масъулини вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он дастур дода шуд, ки якҷо бо вазорату идораҳои марбута дар самти истифодаи самараноки обу замин, зиёд намудани майдони кишт, беҳтар кардани фаъолияти хоҷагиҳои тухмипарварӣ, баландбардоштани ҳосилнокии зироатҳо, афзоиш додани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, таъсиси марказҳои логистикӣ, инчунин нигоҳдорӣ, коркард, бандубаст ва содироти маҳсулоти соҳа тадбирҳои иловагӣ андешанд. таъкид гардид, ки илова бар ин бояд корҳо доир ба ташкили корхонаҳои чорводориву паррандапарварӣ, хоҷагиҳои моҳипарварӣ ва таъмин намудани бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ вусъат дода шавад. роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, Вазорати кишоварзӣ, Агентии беҳдошти замин ва обёрӣ ва Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амвори давлатӣ вазифадор гардиданд, ки барои беҳтар кардани ҳолати мелиоративии заминҳо, барқарорсозии заминҳои аз гардиши кишоварзӣ берунмонда ва аз худ кардани заминҳои нав тадбирҳои зарурӣ андешида, бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ истифодаи самараноки замин ва низоми обёрии вилоятро таъмин намоянд. доир ба ҳалли масъалаи аз бомбаси коммуникатсионӣ баровардан ва ба кишвари транзитӣ табдил додани Тоҷикистон, ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳру ноҳияҳои он супориш дода шуд, ки доир ба таҷдиду азнавсозии роҳҳои дохилии шаҳру ноҳияҳо ва байни маҳаллаҳои аҳолинишин, инчунин дар самти нигоҳдории роҳҳо бояд чораҳои зарурӣ андешанд. ба хотири рушди соҳаи маориф сарвари давлат роҳбарони вилоят ва шаҳру ноҳияҳои онро вазифадор намуданд, ки якҷо бо Вазорати маориф ва илм барои таъмин намудани муассисаҳои таълимӣ бо омӯзгорони фанҳои риёзӣ, дақиқ, табиӣ, технологияҳои иттилоотӣ ва забонҳои хориҷӣ, алалхусус забонҳои русӣ ва англисӣ тадбирҳои фаврӣ андешанд. Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ҷиҳати соҳибкасб гардонидани сокинон ва баландбардоштани нишондиҳандаҳои шуғулнокӣ аз президенти мамлакат вазифаҳои мушаххас гирифтанд. роҳбарони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят, шаҳру ноҳияҳо ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ҳамчунин вазифадор шуданд, ки доир ба бартараф намудани норасоии табибон ва кормандони миёнаи тиббӣ дар муассисаҳои тандурустӣ ва рафъи дигар камбудиҳои ҷойдошта чораҷӯӣ намоянд. вобаста ба пешгирии бемориҳои сироятӣ зарур шумурда шуд, ки корҳои фаҳмондадиҳӣ доир ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва эмгузаронии пурраи гурӯҳҳои мақсадноки аҳолии вилоят вусъат дода шаванд. дар байни аҳолӣ корҳо дар самти пешгирӣ кардани гароиши ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои радикаливу экстремистӣ, зуҳуроти бегонапарастӣ, тақлид ба сару либоси бегона ва анъанаҳои номатлуб, густариш бахшидан ба ҳушёриву зиракӣ, ҳидоят кардани ҷавонон дар рӯҳияи садоқат ба халқу ватан ва эҳтиром ба арзишҳои миллӣ
тарбия кардани онҳо аз вазифаҳои муҳими роҳбарону фаъолон номида шуд. вобаста ба ин ба мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва шаҳру ноҳияҳои он супориш дода шуд ки якҷо бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва бо ҷалби васеъи сохторҳои кор бо ҷавонон, занон, падару модарон ва фаъолони ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҷиҳати пешгирӣ кардани ҷинояткорӣ ва дигар қонуншиканиҳо чораҳои мушаххас андешанд. дар охир сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон иброз доштанд ки мардуми сарбаланду заҳматқарини Суғди бостонӣ анъанаҳои неки бунёдкориву созандагии ватани муқаддасамонро идома бахшида ба дастовардҳои боз ҳам бештари иҷтимоию иқтисодӣ ноил мегарданд. баъди суханронии президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир ба натиҷаҳои рушди иҷтимоию иқтисодии вилоят дар соли 2021 раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раисони як қатор шаҳру ноҳияҳо ба сарвари давлат ҳисобот доданд. нашри навбатӣ барномаи тиловати ахбор хотима меёбад. саломат бошед.